Салом ба ҳама подписчикои канали Тули Про ва аз ҳаматон хоҳиш мекунам, бародарои азиз, пеш аз видеоро сар кардан лайк ва ба делитсияро фаромӯш накунед. Ва ба ҳаматон гуфтаниям ки як секрети нав, бисёр аз телефонҳои шумо аз ҳамин сабаб сӯхтанд, экранҳои телефон. ва ба ҳаматон гуфтаниям ки бародарои азиз, телефонҳои мисол бисёр шахсоне ҳаст ки дар роҳ ё дар ягон ҷо ҳастанд, дар пешшон канал ягон чияи ногаҳон телефоншон меғалта ва дар даруни об мезана, экрани телефон мисол об медарояд. ва барои ҳамин гуфтаниям ки бародарои азиз, вақте ки ҳангоми телефони шумо дар об зад, сразу телефони худро экранашро гирён накунед. ҳангоми шумо гирён кардани телефон, экрани телефон замикани пайдо мекунад ва плата, яъне ки платаи телефон месӯзад. Замикайни пайдо мекунад, сихемаҳош об мерасад дар сихемаҳош, яъне ки замикайни пайдо мекунад. Барои ҳамин гуфтаниям бародарои азиз, экрани телефони худро гирён накунед. Агар тавонед, телефонро ҳуй карда ё ки такида ва ба ягон полотенса хоҳ карда дар ягон офтобӣ, ҳаво агар офтоб бошад, дар офтобӣ набошад, дар наздики ягон печка или пилта монда хоҳ карда накунад, қарби бад не ки экранро насӯзонад. ва то аз худатон боварӣ накардед, хоҳ нашуд, яъне ки гирён накунед телефонро хубтараш. Вақте гирён кардед, платааш месӯзад.